ҳар рӯза рейсашда одамош бисёранд. мисол аз Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Самараи Федератсияи Русия кор кардани муҳоҷирон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияҳои нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоред. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзаред, барои айсари нав кардани документотон марамат номерое ки мебирояд метавонед занг занед ё ки дар WhatsApp бинависонед ва ҷойҳои худтонро брон кунед ки ҳар рӯза рейсашда одамош бисёранд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст ки аввалин қатораи санҷишӣ дар хатсайри Чин ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ баромад. яъне ки миёни Чин ва ҷумҳурии Тоҷикистон хатсайри қатора, яъне ки поезд ба роҳ баромад. и аллакай рейси санҷишӣ мебошад ва баъдан дар идома мумкин рейсҳо дар як ҳафта як маротиба муқаррар мекунанд барои нафарҳое ки аз ин гуна хизматрасонӣ мехоҳанд истифода бубаранд. дар хабарномаи навиш қатора рӯзи 17 март ба роҳ баромада давоми 18-20 рӯз ба Душанбе мерасад. яъне ки аз Чин ба тарафи Душанбе ин поезд ҳаракат кардагиаст. дар рӯзии умумии хатсайри Чин Тоҷикистон зиёда аз 3500 километр гуфта мешавад ва ин роҳ аз қаламрави Чин, Қирғизистон, Узбекистон ва баъдан ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. ба иттилооти вазорат, қатора молҳои мавриди ниёзи мардум ва техникаи сохтмониро ба ҷумҳурии Тоҷикистон меорад. мардуме ки мехоҳанд аз ин гуна хизматрасонӣ истифода кунанд, техникаҳо ва молҳои худшона баъдан метавонанд ки бо тариқи ин қатораҳо мисол аз Хитой ба ҷумҳурии Тоҷикистон равона бикунанд. баъди ба охир расидани сафари ин қатораи санҷишӣ баъдан қатораҳо роҳандозӣ карда мешавад. дар рӯзҳои наздик вақте ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омад расид, баъдан мегӯем рейсҳош пурра ба истифода дода мешавад. боз як информатсияи нави дигара пешкаши шумо мегардонем бародарои азиз. як маҳдудиятҳои нави дигар барои муҳоҷирон дар шаҳри Самараи Федератсияи Русия. дар Самараи Федератсияи Русия кор кардани муҳоҷирон дар соҳаи борасонӣ, яъне ки курьер, фурӯшанда ва ронандагӣ манъ карда шудааст. ба гузориши хабаргузории ТАСС маҳдудияти нав аз моҳи апрели имсол ҷорӣ карда мешавад. чиқаре ки медонед, дар чанд шаҳрҳои Федератсияи Русия маҳдудиятҳо ворид кардагӣ буданд ва инчунин дар шаҳри Самарарам низ маҳдудият барои муҳоҷирон ворид карданд. махсус дигар кору фаъолият кардан ба ҳайси ронандаи таксӣ ва фурӯшанда барои шаҳрвандои хориҷӣ иҷозат дода намешавад. манъи кори муҳоҷирон дар чанд бахш таъмини амнияти шаҳрвандон ва ҳифзи бозори меҳнатии Самара унвор кардааст. мақомоти Русия дар солҳои ахир маҳдудиятҳо барои муҳоҷирони кориро бештар карда, кор кардани шаҳрвандони хориҷиро дар чанд соҳаҳо дар чанд шаҳри Федератсияи Русия манъ карданд. бародаро, ибад информатсияҳои нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. агар ки шумо бихоҳед мо дар як видео чанд информатсияро якбора пешкаши шумо бигардонем, марамат дар комментария фикротонро бинависонем ва боз худо хоҳад барномаҳои саволу ҷавобам идома додан мегирем. зинда ва сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com